ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, хуш омадем ба канали оилавии мо. дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон танзияту хонобод ҳастед иншалло ва фарорасии моҳи шарифи рамазона ба ҳамаи шумо, ба яки шумо муборакбод мегӯм. як бори дигар худованд ҳамаи моро ба сари баланд, ба қуввати мустаҳкам, ба намозу рӯза то охири моҳи шарифи рамазона барасона. худованд дар назди аллоҳи меҳрубон қарздормо накуна. ҳамамон ба сари баланд рӯзара бигирем, намозакомона ба сари вақт бихонем. ва гуфтанем дӯстони азиз ки мо чӣ хеле мебинем ҳозир дар роҳ ҳастем ва сафари мо бозгашт ба хонаи ай мехмони ба тарафи хона рафтастем ва ҳавои моро бинен. ай барф бо имрӯз борон, чанд рӯз буд барф. мо дар нав зимистон кадай барфу борон бас намекунад. хай имрӯз худора шукр ки борон бордесай, барф несай, боронай. манам хел дӯстони азиза ки имрӯз мо сафари хона рафтан дорем ва то охири видео бо мо бимонед иншолло ки бо навор мекунем. ин сафар мо билетмон ба дигар роҳай, ӯ сафар ба дигар роҳ омадем, ҳозир ба дигар роҳ бо билетмон ба дигар роҳай, бо ба дигар роҳ меравем. ак намедонам раҳгум агар назанем намедонам, барое ки мо ҳар вақт ба як раҳи дигар меомадем. ин сафар билетмон ба дигар роҳай. хеле азиз, дӯстони азизи ман, бо ман бимонед ва мебинем то охири видео раҳгум назанем, то хонара соқи саломат иншалло ки мерасем. бо мо бимонем то навора, то охири навора. мо ҳозир дар чӣ меган каничкаи ҳам автобусҳое ва каничкаи не автобусҳое, баъд остановкаи чие поездо инҷа дар истодагӣ мо боло тараф ва остановкаи автобусе инҷа боша остановкаи поездо. дӯстони азиз, ина поезди мо омад. 6 дем мо дар поездем ҳозир. насиб боша аи поезд мефурем, бо як поезди дига да сувор мешем. ба фикрам 2 поезди дига да сувор мешем, худо хоҳад. Дидига ҷо нест. дӯстони азиз, ҳозир мо боша мефуроем. духтарако тайёр шидиян. насиб боша ҳозир остановкаи мо мефуроем. Гласи шашай, а? ҳозир чанда? мо ҳозир дар пеши лифта интизорем. Achtung, Tür schließt. Halle. Fahrtrichtung aufwärts. Глайс шаш ҷода Дилнозҷон. Глайси 11-12. дӯстони азиз, мо дар вокзали шаҳри Эсен, намҷа наистагена шаҳри Эсен жда дорем поездмона. ده минут баъд ина поезди моро меоя. ҳозир намиҷа ждат кадай истодем. скаменкор ҳамара маҳкам кардагиянд барое ки
карантин бо сахт шидагиай скаминко маҳкама ки ягон одам бишина ну паране ки кушодаҳай скаминко пара кушодаи пая ки мо ҳастем скаминкома ба лентаи сурх маҳкам кардагиам азиз ина поезди морам омад мо ҳозир сабур мешавем Ihre nächsten Anschlüsse RD 14 nach Essen-Stele. Abfahrt 12:01 ана дӯстони азиз бо али поезд мефурем бояд хеле гада сабур мешавем ҳозир ин сафар ака поезди хонамонда сабур мешавем тарафи хонамон глайси 28 дақиқа 28 мегум глайси 10 глайси 10 платформаи 10 мудда дар кура дӯстони азиз мо дар поезди тарафи хонамон шиштем аки охирон поезд монад инак сафар дорем ин рост тарафи хона мебарад мо дар ватанмон расидем дӯстони азиз ина ватани мо духтарако зиқ шидиян ки ай меҳмонӣ омадем гуфта зиқ шидан ина ватан монда мо расидем дӯстони азиз ака дӯстони азиз мо ҳозир остановкаи автобусо мерем дилноз и тарафе демеза исина ҷои чи қати мерем мерем автобусо берсика ина мо дар автобус шиштем ҳозир то шаҳр мона мебара баъд дуюмги бус мешавем ба хона мерасем дӯстони азиз мо ина дар ҷомаконон расидем дар назди хонамон мошаллоҳ худора шукр ки соҳ саломат омадем расидем ҳамина гуфтанем дӯстони азиз агар ҳар куҷо ки бигардӣ ҳар куҷо ки меҳмонӣ биравӣ бо хонаи худат ёд мекунӣ рости гап ҳамин одат дорам ки ҳамин хона ягон ҷо меҳмонӣ биром ҳамин паҳлӯ нагашта то остановка нарафта ба худо мегӯм ай раҳм бигардум камакад хона усу мешам чӣ мешам пушаймон мешам мегӯм абрат набигардум хонара як минута ёд мекунам ягон ҷои шаҳр пар тамошо бирем ягон магазин пагазину ихелне ҳамин меҳмонӣ ки рафтам тамом ай хона усу шидим қаёд мекунам мегӯм абрат набигардум нарам меҳмонӣ хайнам хел дӯстони азиз мо ай меҳмонӣ омадем монда шидагӣ хай боқӣ дар амони худо лайку комментарияро фаромӯш накунем рекламаомро тамошо кунем ай ҳаматон миннатдорам дӯстони азиз ки дастгирӣ мекунем ва гуфтанем ки ҳама вақт саломату сарбаланд бошед бо як бор дигар моҳи шарифи рамазон ба ҳаматон муборакбод мегӯем бигзор ба сари баланд ба намозу рӯза рамазона бигзаронем дар назди худованд қарздор нашавем боқӣ дар амони худои бузург хай худоҳофиз то видеои оянда.